Соати 4:17 шабона сар шуд. Кӯдаки майдам гирифтем, калонша, шавҳарам қатӣ биромадем. Лифт худай худ ғалтида. Тоҷикҳо чанд гурӯҳ тақсим шудан, омадан на ёрдам. Инҷа ҳам ҷои ёрдам, айнаи мардум на ёрдам кадиста меёрӣ. Ман блогер ва старший директори компанияи Фаберлик ҳастам. Бисёре ба кори мо боварӣ надоранд. Аз ҳамин ҷиҳат барои исботи ин кор мехоҳам як бори дигар зарплати худамро назди шумо бигирам. 3 ҳафтаи нави ман. Имрӯза фурсати бисёр муносибе барои бонувон пеш омадааст, ки набаромада аз хона танҳо бо телефони дастӣ метавонанд соҳиби туҳфаҳо, даромад ва бонусҳои калон шаванд. Аз ҳамин ҷиҳат ман мехоҳам шумо бонувони азизро ба кор дар командаи худам даъват кунам. Изофа мекунам, ки касоне ки бо ман ҳамкорӣ мекунанд, метавонанд дар рӯзи ирши ман иштирок карда ва соҳиби туҳфаҳои нақдӣ ва ғайри нақдӣ аз тарафи ман шаванд. Барои иттилооти бисёртар метавонед бо рақамҳое ки бар рӯи экран ҳастанд тамос бигиред. Ман ҳамашро барои шумо меомӯзонам. Муваффақият ҳаққи шумост. Gel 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 gel. Allah'ım. Gelin. Allah'ım yardımcısı ol ya Rabbim. Gel abi gel. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Abi abi yavaş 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 yavaş. Allah'ım. Daha var mı abi? Daha var mı? Yavaş yavaş yavaş. Çekin çekin. Çekin çekin. Var. Hacı ver, hacı onu ver. Ver çantayı, ver çantayı, ver. Çantayı ver. Автобусҳоро давлат додагиай, автобусҳо дар дуруношон мисол гарм шаванд. Ман дар шаҳри Газиантеп дар Турсия зиндагӣ мекунам. Соати 4:17 шабона сар шуд. Кӯдаки майдам гирифтем, калонша, шавҳарам қатӣ биромадем. Лифт худай худ ғалтида. Ай се бал сар шида гапа. Як бура потом начало всё рушить. Саи ошёна да бидем, ранге ки дар говра меҷумонанд, ҳами хешидем мо апа. Хони кӯдакҳо, шкаф, ҳамаи чи ғалтид, чапа шид, спальни чапа нашида мо биромадем. 1 дақиқаю 58 сония давом кард. Аз давлат омадан, мисол ёрдам кардан, одеяло, авқоти гарм, ҳамаи чи ёрдам мекунанд. Фақат ҳаво хунукай, барф, борон тамоман бас накардак 2 рӯз. Дар берун зиндагӣ кардастем, раҳо маҳкамай, бензино дар вая очередь бензин гирифта наметонем. Бинои мо созтарай, барои чӣ? Бинои мо камтар бинои навай, замонавӣ бигем. Биное ки кӯҳна буд, камтар, чӣ хел бугум, 20 сола, 15 сола намондагӣ аяпа. На ки дуруни хона дуромадан метарсем, мисол намедонем чӣ гап меша. Ҳар 2 минут пас заминҷумӣ шидаиста. На ки шукронаи Худованд созем мо. Оилам соза, ягон зарар надидем. Мо зарар надидем, на ки вай дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, Газиантеп, беғарзи ман 5-7 оилаи тоҷикҳо ҳастанд. Ва ё қати ман дар тамосум, гап мезанам, ватсап, ба воситаи ватсап созанд, оилаҳошон соза, ягон зарар дидагӣ нестанд. Последний раз гап мезанам. Масалан, баки хеш тавору мебинам мумкин. Ягон чӣ гуфта наметонем. Соли гузашта Измирда 4 рӯз заминҷунбӣ шид. Дар 4 рӯз бисёр одамо мурданд, бисёр одамо ҷонкайбоз шуд. Мо саҳар больница рафтем, инҷада барои кӯдакҳои больница бурдем. Мо ёрдами якумда даромадгоҳ маҳкам, ба чашмом дидим, чандта вай овардан, чёрный мешок овардан. Салом алейкум, Парвиз ТВ. Иҷа Истанбул ина омада, ина насиб боша. Тоҷикҳо чанд гурӯҳ тақсим шудан омада, ина ёрдам. Иҷа ҳам ҷои ёрдам, ина мардум ина ёрдам кадиста меёрӣ. Ҳамҷа пакет тамети мебаранд ё. Иҷа ҳозир беҳад одам бисёр буд. На ами майда кам шуд, иҷа почта шуна. Ҳамҷа меёрӣ метина мошино омада рӯи кадиста майда майда. Иҷа Истанбул тарафҳои Пендик. Ҳамҷа мо ина нав омадем, рӯи кадем иншолло ёрдами худа аз номи тоҷикҳо. Иҷа почта шуна, мошино шуна, чанд мошина пур шид бирафт. Ҳамёзи тоқа мондага омадастам бо. Алҳамдулиллоҳ, аки ризқшона Аллоҳ овардааст. Ҳам қабор бисёр ки бисёр мардуми дилкушон омадастанд. Ҳам чизе ай дастшон омадаста, ёрдам кардастанд. Як бори дигар салом алейкум, бародаро. Чӣ хеле ки барои граница гузаштан мо акай Бахара ба шумо тавсия медодем, бародаро, ҳозир ин ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дидесен, занг бизанед. Ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл. Айноми канали мо кадоме ки меравад, скидка карда мешавад. Бародари ба боварияи мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ, ду та шофёр дорад. Ҳар рӯза сафар. Марҳамат, ин ҳамин рақамҳо занг.